ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷам ва касабардури азиз хелен созаи хубен саломатиётон хубай настренотон созаи гӯшкине ки дар имрӯзанова ма дашрӯӣ кардагам ва чира чақчақ мекунем дар имрӯзанова бардури азиз мошинрӯӣ кардаги несан яки як трактори фасони хушрӯӣ кардагиан замин астай дар шаҳри Кулоб участка астай дар Москва дута подписчикда хонаи заминӣ ва квартираи кредит дар коре дар ин видео гап мезанам ки ҷо дар кораиша хона мисол кредит хонаи заминӣ сар мешавад ноҳияи Фархор ноҳияи Вахш ноҳияи Файзобод шаҳри Левакан шаҳри Ҳисор шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Кулоб квартираи арзон камтар рӯй кардаган квартираи арзон астай дар шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо қизиқи видео ҳам яки як хонаи заминии срочни пулуш дар кора 58000 сомон ва як комната квартира 95000 сомон ай ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган видео имрӯзаро ба қизиқ то охиша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи навои видеои имрӯза шумода маъқул мешавад агар ягон кас замин хона квартира мошин дошта бошед мефоратон ки тезтарак фурӯшам номерои ватсап ма бинависед ма рекламаш мекунам ва барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дорам як дона лайки бепула бошед касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед айми канал ягон рӯз ягон чиз арзон мехаренда мерим акӯ суста мо чӣ хел пулдор шудем ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем дар аввал бовар надоштам вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар Фаберлик моро пулдор сохт таваҷҷӯҳ кардам дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам то маро аъзо кунанд бепул аъзо шуда номнавис шудам тариқи ватсап борҳоро пешниҳод карданд интихоб намуда ба рӯйхати дӯстонам фиристодам яке духи харид дигаре шампун севуми бошад маҳсулотҳои дигар хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурӯз дари хонамон меомаданд аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тоҳфаҳои зиёд фиристод шумо низ аз замона ақиб намонед дӯстони азиз акӣ мегзарем ба якум эълони имрӯза бо диққат акӣ исса гӯш кунед хонаи фишӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан пештара номаш Сарбанд тарафи Воднико 6 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калидориш кардагӣ ремонташ қойдавияи хонаҳора мақсад ами хонаи тайёрайда охӣ кухни ҳамом аловхона ҳоҷатхонарам доштай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% будай нархш бардурои азизам 260000 сомон мега 260000 сомон хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Левакан яъне ки пештара номаш Сарбанде бардурои азиз касе харидор бошен занг бизанед бо арзон мекуна номерои телефонаш бардурои азиз ватсапам дора пули урусчам дар бар экран нависагим бардурои азиз ана хулоса занг зада маслиҳат кунед дӯстони азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза хонаи фишӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора деҳаи Ортабиз гуфтагиай 7 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ документош ҳастай свет дора оваш шланқати мекашӣ миёрӣ ба хонара нархш бардурои азизам 120000 сомон мега арзон мешава рақамҳо барои тамос бардурои азиз дар рӯи экрани шумо ҳастай номерои тоҷикистон ҳам ҳастай номерои россияшда ватсап дора касе дар хона дар кораи шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора занг зада маслиҳат кунед видео шарои кардагар барои мо шуморо бардурои азиз ҳама ҷои хонара мисолан видеош қатъӣ бибинед касе харидор бошен бардурои азиз ана 120000 сомон мега арзон мешава бо дӯстони азиз агар шумо замин хона квартира мошин барои реклама дошта бошед номерои ма дар якум комментария ва аввали видеоро нигоҳ кунед номерои ма ҳастаед ва якум комментариядам номерои ма закрепит кардагим бардурои азиз касе дар канали мо меҳмонем форатон ки ҳамин канал хонаҳои арзон бихарен каналда подписатсия кунед дӯстони азиз як дона лайки бепулан барои меҳнатҳои мо биҷиқед бардурои азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза ана аки бардурои азиз замини арзона гӯш кунед замине десен қарор дорад дар шаҳри Кулоб тарафи Туто кирпичзавод дар лави раи Калон будаи хеле хитон десен дар сурат 4 сотиқ заминаи гирдиш маҳкам кардагӣ дарвоза дора дута мактаб балниса дар қарибиш будай овсвеч мега 24 соат ҳастай документош 100% ба номшон карда метием мақсад касе ки ҳамин замина мехара ба номаш карда метием мега нархи охираш
ана 60,000 сомон бардури азиз охири нархш будай. Сета номери телефонша мондагин бардури азиз номерои поёнгишда WhatsApp-ам дора. Касе да замин дар кораи шаҳри Кӯлоб ана занг зада маслиҳат кунед. бардури азизам, касе ки шаҳри Кӯлоб хона харен, ина марҳамат гӯш кунед. Хонаи фи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Тӯто кирпичзавод, 12 сотиқ заминдай, ана 12 сотиқ заминаи гирдиш маҳкам мега, 4 дар хонаи калон кардагӣ, як хонаш ремонт дора, хидмотзиндагӣ доре мега, 3 дар хонаи дигаш ремонти прана дора. Падвали калон доштаи, ана баракош, кухни, аловхона, баня, ҳезмхона, ҳоҷатхона, хулоса ҳамаи чӣ доштаи. Дарахтои мевадиҳандаам дора бардури азиз, овсвет ва ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. Нархиш 180,000 сомон мега. 180,000 сомон бардури азиз. 12 сотиқ заминай, 4 дар хонаи калон дора бардури азиз, як хона мисол ҳами 4 дар хона дошта боша, як хонаш ремонт дора, ана соҳибхона худаш зиндагӣ кардисай. Нархиш 180,000 сомон мега, арзон мешава, алишам мешава ба дукомната квартира дар шаҳри Кӯлоб. номерои телефонаш ҳастае бардури азиз, ана занг зада маълумоти пара, занг зада мисол маълумоти бештара аз соҳиби хона мегирен. 180,000 сомон бардури азиз, чӣ хеле гуфтам арзонам мекуна, алишам мекуна ба дукомната квартира дар шаҳри Кӯлоб. занг зада маслиҳат кунед. бардури азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам яду подписчик дар хонаи заминию квартираи кредит дар кора, ина марҳамат гӯш кунед. Як бародар дар шаҳри Душанбе хонаи квартираи кредит дар корштагиай, пешакӣ бардури азиз ана 20,000 сомонша мета. Мондагиша ҳар моҳ 5,000 сомони дига мета мега. Ана нархи хонаи квартира 180,000 сомон боша мега. пешакӣ 20,000 сомон мета ва ҳар моҳ бардури азиз 5,000 сомониш мода метавона ки бита. касе ки бардури азиз хонаи заминиё мисол квартира дошта бошен, агар кредит битен, инам якада занг бизанед, номерои телефонаш WhatsApp-ам дора. пешакӣ 20,000 сомон мета ва ҳар моҳ 5,000 сомони дига. занг зада мисол квартиратона ё хонаи заминитона кредит ам якада битен. бардури азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. анами эълона гӯш кунем бардури азиз. соҳибхона дастсрочни пул дар кора, бо диққат гӯш кунед, ҳамаша гап мезанам. хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ, деҳаи Бустон, наздикии мактаби 4. айраи калони 120 метр дур будай. 8 сотиқ замин даду дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, дар трезаҳои нав часпондагиай. хонаҳоро бардури азиз нав ремонт кардагӣ будай, свеч ҳастай, обуш 100 метр дур будай. 10 тона ҳавзам дора. 10 тона ҳавзам дошта бардури азиз, ҳуҷҷатҳои хона 100%, дарахтои мевадиҳандаам дора. қишлоқи калонай ҷош ободай, соҳибхонао зиндагӣ кардесай бардури азиз, просто срочни ана пулаш дар кор будай, зарур будай. нархиш 58,000 сомон мега. 58,000 сомонӣ бардури азиз, касе харидор бошен арзон мешава. пули урусшам дар бар экран навистагиам. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. бо ихонаи десем бардури азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қариби стансия, пишти чойхона, кӯчаи Не Ҳасан кардагиай. хай мисол бо занг зада маълумоти бештара мегирен. 5 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона доштай. овсвеч мега доимӣ ҳастай. наздикишда автовокзал, бозори калон, поликлиника, мактаб, масҷид, мағозаҳо наздик будай. хулоса сентр будай бардури азиз. нархи хона 470,000 сомон мега. касе харидор бошем бардури азиз, занг бизанем, бигӯен ки номерои канали савдотиҷӣ гирифтам, шумода бо арзон мекуна. номерои телефонаш бардури азиз, имо WhatsApp-ам дора.
бардурои азиз мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза ана ки бо диққат гӯш кунед. ихонаи дисем бардурои азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Тахти Алӣ раи калон бардурои азиз наздик будай 6 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ана без ремонт гуфтагиай ов надора свет доштай ҳуҷҷатош тайёрай иҷозати сохтмонам доштай бардурои азиз нархиш 75000 сомонӣ мега. касе харидор бошем боз муомила дора 75000 сомон бардурои азиз хонаи фасони хушрӯ ана дар ноҳияи Файзобод. номерои телефони шахсе бардурои азиз номерои Тоҷикистон шамасай номерои Россияш дар WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз як мегзарем ба як эълони навбатӣ бо диққат ҳам эълон гӯш кунед ки қизиқи бадай як бародар дар хонаи замини кредит дар коштагаи шаҳри Душанбе ай тарафи Каратегинский теппаи Самарқандӣ нефтяник мои кач ҳамин территория да боша бардурои азиз мешава мега 200,000 сомон ша период метум агар нархи хона 250 ё 300,000 сомон боша камтар вақт бита мега ушам мегирем. мақсад ки бардурои азиз ами территория гуфтагим агар хона мисол дошта бошен ҳозир 200,000 сомон ша период метия агар 250-300,000 сомон боша хона мондагиша мисол камтар вақт бите мега уша метам. номерои телефони шахсе бардурои азиз ана занг зада маълумоти бештара мегирем. бардурои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам участка ҳастай дар Москва марҳамат гӯш кунед. участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар Москва наздики аэропорти Жуковскида 9 сотиқ замина я дар хонаи будкагӣ дора ремонт дора ам будка ана свеч ҳастай бардурои азиз ҳуҷҷатош 100% бания ҳуҷҷатхонарам доштай гирди участка маҳкам кардагӣ нархш бардурои азизам ана 280,000 сомонӣ мега арзон мешава алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе пули урусӣ қатъи 1,937,000 рубл мешуд бардурои азиз срочни бояд бифурӯшаша ва алишам кина ба квартира дар шаҳри Душанбе. он кас бардурои азиз агар моро тамошо кардаиста бошед мисол ҳамин территорияда агар участкатон дар кор боша метавонед ки ана 1,937,000 ё бихаренеш ё алиш кунед ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои телефони Тоҷикистон шамастай бардурои азиз ана поёнгишам номери Тоҷикистона имо WhatsApp дора занг зада маслиҳат кунед. касе 11 эълона тамошо кардеса га ки о ака тамошо кардесам навора давом те бардурои азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор деҳаи Шуркул 8 сотиқ заминаи се дар хона кардагӣ кайлдор бания дар дурунош будай ов свет дора мега ҳуҷҷатоша ана мекне метие мега мақсад ки касе ҳамин хонара бихара ҳуҷҷатоша хидшон мекунанд метан дарахтои мевадиҳандаам доштай як оғили дигарам ҳастай мега 3 мошин санги дигарам доштай бардурои азиз нархи хона 170,000 сомон мега касе харидор бошен бо муомилаи хубам мекунем. номерои Тоҷикистон шамасай номерои Россияш дар WhatsApp дора бардурои азиз занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихарен нархи зур ки бардурои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам мошини майдароӣ накардиян неки як трактори фасони хушрӯӣ кардагиян ина марҳамат трактори фасони хушрӯра гӯш кунен балоноша нигоҳ чихе хушрӯёхӣ трактори фурӯшии соли баромадаш 2012 сӯзишвории саралка моториш созай коробкаш механик ҳуҷҷат дора мега адрес шаҳри Душанбе да қарор дора нархиш 170,000 сомонӣ мега касе харидор бошем бардурои азиз занг бизанем бигӯем ки номерои канали Сауду Тиҷӣ гирифтам шумо да бо арзон мекуна номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. бардурои азиз мегзарем ба 13 эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. квартири десем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай дом новостройка квартира без ремонт коробка будай бардурои азиз ана як сурат чихай мисол ҳастай касе мисол харидор бошен бо занг мезанен дига суратошона мепартоя соҳиби квартира гуфтагия ки дар территорияи бозорчаи Гилистон шаҳри Ваҳдат мисол территорияи бозорчаи Гилистон да будай нархиш 95,000 сомон мега
арзон мекуна намекуна нависагӣ нест бардури азиз, фақат нависагие ки 95000 сомон як хонага автометаж. маълумотша дар бар экран нависагим, харидори аниқ занг бизанед. хайнам хеле бардури азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аст, ки ҷое ки трактори фурӯшӣ аст, ки ҷое ки участка, хона, квартира, чизе ки рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай бардури азиз, барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дорам, як дона лайки бепала дареғ надорем, як дона лайки бепала биҷиқен. форатон ки видеои ма мисол шумо дар як рӯз пас барава, бардури азиз, як лайка, як комментария ва подписатсияра биҷиқен. лайк подписатсияра наҷиқен бардури азиз, видеои ма шумо да намерава. барои ҳамун ана ҳаракат кунем, подписатсия кунем, лайкҳоро биҷиқен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона замин квартиратон дар кораи. ё агар мисол замин хона квартиратон дар кора боша, просто бинависен ки савдотиҷӣ ба пеш. ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 512 бинависен. ман фаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардури азиз, хаяка.